Салом бинандагони хабар-тиҷӣ. Мақомоти Тоҷикистон эълон намуданд, ки ҳавопаймои ширкати Somon Air аз душанбе ба самти Франкфурт парвоз намуд. Сафари Тоҷикистон дар Олмон дар саҳифаи расмии фейсбукашон эълон намудааст, ки субҳи имрӯз ҳавопаймои ширкати Somon Air ба самти шаҳри Франкфурт парвоз кард. бино ба иттилои сафорати Тоҷикистон, имкон дорад ҳавопаймои ширкати Somon Air ҳамчунин мусофиронро аз Франкфурт ба Душанбе барад. Дар ҳамин робита сафорат аз нафароне, ки ба Тоҷикистон мехоҳанд баргарданд, хоҳиш намудааст, ки ба таври фаврӣ худи ҳамин рӯз, яъне 1 майи соли равон то соати 11:00 ба вақти Олмон худро ба фурудгоҳи Франкфурт расонанд. Сафорат таъкид доштааст, ки чиптаҳо мустақиман қабл аз парвоз дар худи фурудгоҳ фурӯхта мешавад. ҳамзамон сафорат аз шаҳрвандони кишвар қайд кардааст, ки танҳо замоне бароянд, ки барои баргаштан мутмаин бошанд ва аз сари вақт тавонанд ба фурудгоҳи шаҳри Франкфурт худро расонанд. дӯстони азиз, чӣ хеле ки медонед, самолёт парвоз кард имрӯз ба самти Франкфурт, ба шаҳри Франкфурт. Аэропорт бачаҳои тоҷикҳо онҷо буданд ва тоҷикҳоро аз онҷо ба Душанбе оварданд. Иншоалло боварӣ дорем, ки ҳатман ба Русия меояд. Somon Air парвоз мекунад то июн ба вақте ки вирус кам мешавад, ҳатман бояд парвоз мекунад Somon Air ба аэропорти Домодедово. Танҳо барои Домодедово, дигар аэропортҳо намешавад. Танҳо ба самти Москва, Душанбе, дигар шаҳрҳо парвоз намекунад ва агар билет херидед, танҳо Москва, Душанбе, тамом байни столицаҳо мепарад. Ягон савол дошед, ҳатман нависед дар комментария.